Дар ин субҳи содиқ салом арз мекунам ба бинандаи азизи Радиои Озодӣ ва ҳамаи онҳое, ки то ин лаҳза мунтазир буданд, ки мо хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро дар ин субҳи барвақт ба самъашон бирасонем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Дар шурӯи ҳафтаи нав ва дар рӯбарӯи шумо ва соат бо вақти Прага расо 7 аст ва ман омодаам, ки дар чанд дақиқа барои шумо мухтасар хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро муаррифӣ кунам ва ҳамроҳ бо шумо мебинем, ки дар ин шабу рӯз дар дунё чӣ мегузарад. Як сокини ноҳияи Рӯдакӣ барои барқасдона ҷо кардани 10 сӯзан дар бадани писари яксолааш Муддассир Каримов боздошт шудааст. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯянд, ин зани 26 сола ба хотири аз Русия ба Тоҷикистон баргардондани ҳамсари муҳоҷираш ба чунин кор даст задааст. Дар натиҷа, мувофиқи санади ташхиси суди тиббӣ, хурдсол ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, дар беморхона бистарӣ гардидааст. Мақомот гуфтанд, нисбат ба ин зан бар асоси қисми 1 моддаи 110 Кодекси ҷиноии Тоҷикистон, яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, парванда боз шуда, тафтишот идома дорад. Тавре шумо ҳам хабар доред, мо дар барнома барои шумо ҳафтаи гузашта хабар дода будем, ки пизишкони бемористони Қарияи Боло дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки дар бадани Мудассир Каримов 10 сӯзанро ошкор кардаанд. Онҳо қотеона таъкид намуда буданд, ки кӯдак сӯзанҳоро мустақилона фурӯ набурдааст ва табибон он вақт ҳам гуфтанд, агар кӯдак сӯзанҳоро мустақилона фурӯ мебурд, меъдааш ҳатман осеб медид ва дар узвҳои ҳозима дар мемонд. Аммо хонаводааш низ аз чӣ гуна ворид шудани сӯзан ба тани кӯдак он вақт бехабарӣ карда буданд. Аммо рентген сӯзанҳоро дар косахонаи сар, поёни ноф, пойҳо, гардану қафаси сина ва ҷойҳои дигари ҷисми кӯдак ошкор карда буд. Ин сӯзанҳо дар баъзе қисматҳои бадани кӯдак дар зери пӯст ва ҷойҳои амиқ фурӯ рафта буданд. Дар нахустин ҷарроҳӣ табибон ҳафтаи гузашта шаш сӯзанро берун оварданд. Ҳоло чор сӯзани дигар дар ҷисми кӯдак боқӣ мондааст ва пизишкони шӯъбаи ҷарроҳии асаби кӯдакона дар Қарияи Боло рӯзи 28 июн гуфта буданд, ки дар пайи муроҷиати волидон ба муоинаи Мудассир Каримов нумӯҳа оғоз карданд ва ин сӯзанҳо, ба гуфтаи табибон, ҳадди ақал 3 моҳи пеш дар ҷисми кӯдак ҷой доштанд. Ва аз Тоҷикистон меравам ба кишварҳои дигар, ки дар он ҷо хабарҳои хеле муҳим ба вуқӯъ пайвастанд. Аз ҷумла, рӯзи якшанбе дар натиҷаи садамаи роҳи оҳан камаш 24 нафар дар Туркия кушта ва ҳафт каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Ба қавли мақомдорони Туркия, қатори роҳи оҳан бо 360 мусофир дар вилояти шимолу ғарбии Текирдоғ ба садама дучор шудааст. Вазорати нақлиёт мегӯяд, панҷ вагон аз хати роҳи оҳан берун ва чапа шуданд. Ба қавли ҳамин манбаъ, дар натиҷаи боронҳои пайдарпай бахше аз роҳи оҳан дар ҳамин минтақа фурӯ рафта буд, ки боиси садама гардид. Дар ҳамин ҳол, дар Тайланд рӯзи 8 июл, яъне дирӯз, амалиёт барои аз ғори торику танг берун кардани 12 наврас ва мураббии футболи онҳо шурӯъ шуд. Ин 13 нафар бештар аз 2 ҳафта мешавад, ки дар ғоре, ки маҳалли сайёҳӣ ба ҳисоб меравад, дармонданд. Раиси вилояти Чанграй гуфтааст, ки ҳаво барои оғоз кардани амалиёт хуб аст, сатҳи об дар ғор паст шудааст ва ғаввосон омодаи берун овардани наврасон ҳастанд. Дар амалиёти наҷот ғаввосон аз чандин кишвар ва асосан Аврупо ширкат мекунанд ва наврасони тайландӣ ҳамроҳ бо мураббиашон рӯзи 23 июн барои таҳқиқи ғор рафтанд ва ба сабаби борони зиёд роҳи бозгашташон баста шуд. Дар айни замон пулиси Британия мегӯяд, як зани бритониёӣ, ки чанд рӯзи пеш бо гази Новичок заҳролуд шуда буд, 8 июл, яъне бозам дирӯз, вафот кард. Ва бо ҳамин газ собиқ ҷосуси Русия Сергей Скрипал бо духтараш низ заҳролуд шуда буд дар моҳи марти имсол. Ва зани 44-солае, ки фавтидааст, се фарзанд доштааст ва акнун пулис ин ҳодисаро ҳамчун куштор таҳқиқ мекунад. Бозам бармегардам ба Тоҷикистон, ки дар ин ҷо додситонии кул гуфт, чанд мавриди сӯистифода аз номи ин ниҳодро сабт кардааст ва аз сокинон хост, ки ба ҳар гуна ваъдаи халосӣ аз ҷавобгарӣ ва кор дар додситонӣ дода нашаванд. Дафтари матбуотии Додситонии кулли Тоҷикистон бо нашри як гузориш аз чанд нафаре ном бурд, ки аз номи ин ниҳод сӯистифода карда ва ҳоло дар боздоштанд ва ё зиндонӣ шуданд. Аксари онҳое, ки худро Прокурор ё одами прокурор муаррифӣ кардан доғи судӣ доштанд, мегӯяд як масъули дафтари матбуоти Додситонии кулл. Барои мисол, гуфта шудааст, ки Шералӣ Умаров, сокини вилояти Суғдро, ки дар солҳои гуногун бар асоси нӯҳ моддаи Кодекси ҷиноӣ ба мисли қаллобӣ, сохтакорӣ ва мардумфиребӣ зиндонӣ шудааст, бо иттиҳоми суистифода аз номи прокурор боздошт карданд. Ба гуфтаи мақомоти додситонӣ, ӯ барои раҳоии Ойбек Шералиев, сокини ноҳияи Спитамен, ки бо иттиҳоми авбошӣ боздошт шуда буд, аз хонаводааш 30 000 сомонӣ гирифтааст. Ҳатто одамони прокурорҳо низ аз сокинон барои додани вазифа дар Додситонии кулл пора мегирифтанд. Дар ин маврид додситонӣ аз Абдурасул Абдуллоев, сокини деҳаи Ғарғараи ноҳияи Данғара, ёдоварӣ кардааст, ки худро хеши корманди баландмақоми давлатӣ ва шиноси корманди муҳими Додситонии кулл муаррифӣ карда, аз нафаре барои ба кор ворид кардани ӯ дар ин ниҳод 3000 доллари амрикоӣ гирифтааст. Ин кор соли гузашта сурат гирифтааст ва мақомоти додситонӣ мегӯянд, гуноҳи ин нафар пурра собит шудааст. Абдуллоев 5 сол зиндонӣ гардид. Зимнан, дар гузашта раиси ҷумҳури Тоҷикистон борҳо аз фасодкорӣ дар сохтори додситонӣ интиқод карда, ба ислоҳоти кадрӣ дар ин ниҳод даъват карда буд. Аз ҷумла моҳи феврали соли 2015 аз кори мақомоти додситонӣ ба шиддат интиқод намуд ва чанд мақоми баландпояи Додситонии куллро аз вазифаҳояшон сабукдӯш кард. Эмомалӣ Раҳмон дар хитоб ба додситонҳо гуфта буд, ки ин қадар қасру кӯшкро аз кадом ҳисоб онҳо бунёд карданд. Аз он пеш, моҳи июли соли 2014, дар мулоқот бо мақомоти қудратӣ президент гуфта буд, ки агар кормандони мақомоти додситонӣ ҳадди ақал 80% вазифаи худро аз рӯи виҷдон адо кунанд, ин ҳама камбудиҳои ҷомеа дубора такрор нахоҳад шуд. Албатта, бинандаи азиз, ман талош кардам дар ин субҳ танҳо хабарҳои мухтасарро барои шумо пешниҳод кунанд. Албатта, хабарҳо дар сомонаи мо зиёд ҳастанд ва наворҳои диданиро мо тӯли шанбе ва якшанбе дар Озодӣ Видео, ки канали махсуси мо дар Ютуб аст, барои шумо пешниҳод кардем. Аз ҷумла аз Русия низ як навори ҷолиберо корбари Радиои Озодӣ дар ихтиёри мо гузошт, ки нишон медиҳад, ки чӣ гуна ду нафар пулис ду муҳоҷири тоҷикро дар роҳ боздошт мекунанд ва яке аз онҳо бозавлона бо кӯшиши дигар муҳоҷирони тоҷик аз он роҳ фирор мекунад. Ва ин навор, ки тақрибан чанд дақиқа аст, дар тӯли як шабонарӯз даҳҳо ҳазор нафар дар сомонаи мо дар Озодӣ Видео Ютуб тамошо карданд ва шумо низ метавонед ин наворро бубинед. Ҳамчунин хабару гузоришҳои ҷолиби дигар низ ҳаст, ки то шурӯи барномаи хабарӣ шумо метавонед, ки чанд соати дигар боқӣ мондааст, аз онҳо тамошо кунед ва бо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно гардед. Ман бошам, шуморо баъд аз 3 соат дигар дар муаррифии сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон мунтазир мешавам. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ва фаромӯш накунед, соат ба вақти Прага 7:10 аст ва бо вақти Душанбе 10:10.